السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. агар ман ҳамроҳи як гурӯҳ мардум зану мард дар як автобус бошему, он автобус ба назди як қасри хеле боҳашамате ронда истода бошад ва он қаср дар як баландии хеле манзараи зебо бошад. он ҷо як нафаре мошинро ба ҳавлии хона меронад ки мошин ҳам хеле қиматбаҳо аст. дар пушти хона бошад ҳавлии зебо, ҳавзи шиноварӣ, чизе ки дилатон хоҳад ҳаст. мақсад ки ба монанди биҳиште ки дар рӯи замин аст. он ҷо мебинем ки марде ба тарафи қаср меравад. мо дар автобус рафта истодему, мебинем ки ин мард дохили қаср мешавад. агар ман пурсам он гурӯҳи дохили автобусро ки он мард муваффақ аст, албатта ки ҷавоби онҳо чӣ аст? аксарияти гурӯҳ мегӯянд ки бале, ӯ муваффақ шудааст. нигоҳ кун қасри боҳашаматро. ӯ хеле марди муваффақ аст. дуруст? вақте ки шумо ягон нафарро мебинед ки донишгоҳро хатм кардаасту бо ректор салом карда сурат гирифта истодааст, ягон нафар аз шумо пурсон мешавад ки оё ӯ муваффақ шудааст? мо чӣ ҷавоб медиҳем? медонед ки агар мусалмон бошад ё на, касеро ки пурсӣ ин муваффақият аст? ҷавоб ин аст ки бале. ягон нафар соҳиби ҷойи кор мешавад. оё ин муваффақӣ аст? бале, мо он касро табрик мекунем. ягон нафар хона мехарад, ягон нафар тиҷоратро сар мекунад, ягон нафар мошин мехарад, ягон нафар оиладор мешавад. мо ҷашн мегирем, барои ки ҳамаи инҳо як муваффақӣ аст. мегардем ба сӯи автобус. ҳоло автобус рафта истодааст ва мо мебинем ки як марди фақири бехона ки дар як рӯи кардон зиндагӣ мекунад, дар кӯча. ӯ либосе пӯшидагиаст ки як сол ношуста аст ва мо намехоҳем ки наздик шавем, зеро ки бӯй мекунад. дар ин ҳол ман аз ин гурӯҳ пурсам ки оё он мард муваффақ аст? онҳо чӣ ҷавоб медиҳанд? мегӯянд ӯ муваффақ нест. акнун тасаввур кунед ки ман дар ин автобус, дар даруни автобус гурӯҳи мусалмон неву гурӯҳи христианиҳо бошад, ё гурӯҳи яҳудӣ бошад, ё гурӯҳи атеист бошад, ё гурӯҳи ҳиндуизм бошад, ё гурӯҳи буддизм бошад. ва ман ба онҳо айнан ҳамин саволро диҳам. оё ҷавобаш чунин аст? бале, ҷавобаш ҳамин аст. ин аст проблемаи мо мусалмонон. мушкилӣ дар он аст ки фикре мо дар бораи муваффақият ва номуваффақият дорем, барои мусалмонон бояд дигар бошад. чизҳое ки аён аст, ҳама одамизод мебинанд, ин дуруст аст ки ошкор мегӯянд ки ин муваффақият аст, ин номуваффақият аст. ин дуруст аст. аммо барои мусалмонон аллоҳ ба мо шишаи тозае додагӣ аст ки агар мо ба воситаи он шиша ҳақиқатро бинем,
мо чизҳое мебинем ки дигар нафарон дида наметавонанд. ин Қуръон аст ки вақте ки шумо он шишаро монда мебинед, дарк мекунед ки яке аз қасрҳои фирефтакунандаи боҳашамате ки хеле аҷиб буд, аз Фиръавн буд. агар автобус ба пеши қасри Фиръавн гузараду, ман аз гурӯҳи мусалмонҳо пурсам ки оё ин муваффақият аст? чӣ ҷавоб медиҳанд? албатта ки не, зеро ки Фиръавн яке аз кофирони бадтарин аст. таърих номуваффақии ӯро исбот мекунад. оё дуруст аст? кӣ буд нафари дуввуме ки мо дида будем? нафари бехона, дуруст? иброҳим алайҳиссалом аз хона ронда шуда буд. ӯ бехона буд. оё ӯ муваффақ шуда буд? бале, зеро ки яке аз беҳтарин марде буд ки муваффақ шуда буд. ҳоло бинед ки Қуръон ба мо чӣ омӯзонда истода аст. марди фақири бехона муваффақ шуд ва марди бениҳоят сарватманд номуваффақ шуд. медонед ки Қуръон чӣ гуфта истодааст? Қуръон гуфта истодааст ки муваффақият ба сарватманд коре надорад ва номуваффақият ба бечорагон коре надорад. мафҳуми муваффақ ва мафҳуми номуваффақ барои мусалмонҳо дигар асту барои номусалмонҳо дигар.